Ассалому алайкум бародари азиз, я бори дига бародари азиз, бевазан ма бовар намекунам ки дар доми ягон тат набоша, бовар намекунам дар қишлоқ ягон тат набоша. Ира очаи мучахарш биёя қатима гап зана, очашам хоина ира уно отаи кунтеш биёя қатима гап зана. Ва у одамое ки мехоҳем ки мақсад хайр кунен, садақа кунен, як эҳтиёҷманда кӯмак кунен, ино ҳатто барои хушругӣ, барои зебогии Тоҷикистон ку ба Аллоҳ қасам дилошон мекафа. Ассалому алайкум бародари азизам, ва каса созен хубен, Аллоҳ хайртон тия бародари азиз, апа хоҳаро. мо чем авно гурӯҳҳои террористиву ифротгароии ҳизби наҳзати ислом ва гурӯҳи 24 кӯмак кардан, ёрдам кардан аз ҳама кори хубу беҳтар нахсар, яъне ки баъзан одамо ҳастанд як кӯча дар як квартира 4-5 каса, ё ин ки мақсад аз як дом мақсад 4-5 каса дар як ҷо кор мекунед, шумо сарҷам шида мақсад ана ин корро анҷом метавонед хубу беҳтар. Бародари азиз, рафтем. Ассалому алайкум бародари азизам, ва каса созен хубен, саломатиётон хубай. бародари азиз, ҳар як ҷавон, ҳар як мусалмон аввал имонша мустаҳкам кунад ва баъд барои ватандӯстиву ватандориву барои яъне ин ватанмон бояд саҳмона бигузорем. хоб алҳамдулиллоҳ имрӯз бародари азиз ин шав хатма иншааллоҳ мо дар инҷа ҷойнамозора барои намозгузоро алҳамдулиллоҳ барои мо барои худмон барои мисол намозгузоро ташкил кардем дар инҷа. ё пештак ё инора думадан гидурем. хоб бародари азиз, бояд ма худ як каси дигар бояд ҳама дар инҷа пештак ё ки пештак ё номи чӣ буд? Оператор. Оператор. бародари азиз, бояд ҳамаи мо шумо бояд саҳмона дар ин кори хайр бояд бигузорем, яъне дар ин масҷиди мо не, дар масҷидҳои худтон бародари азиз, новобаста ки дар уҷа чӣ камбудия чӣ мақсад. ман фикр мекунам ки мисли мисол ҳар як хонаи мо шумо дар мақсад камбудиё ҳастай, яъне ки ҳамуноро бародари азиз аввал мо бартараф кунем ва баъд яъне мақсад ба кори хайр даст бизанем. ва метавонем бародари азиз ки ба ҳамун бевазанову ба ҳамун мақсад инвалидҳову барои мисол ниёзманду барои мақсад сағиро бояд шумо мақсад яъне аз дастон омадагиро кӯмак кунед. чем оно мақсад гурӯҳҳои террористиву ифротгароиро 50 рубл 100 рубл 200 рубл 1000 сум мепартоем. бародари азиз, кори хайр ана ира мегам. агар ки бародари азиз уно аз ислом суистифода карда, валлоҳи биллоҳи таллоҳи қасам мегум, уно аз ислом суистифода мекунанд, вале аз ислом бӯе намебаранд. ами бародари азиз, ватандӯстиам як гӯшаи имондорияй, яъне ки ин агар ки масҷидро мо обод кунем, ин ватани моай. агар ки мо як кӯчамонро обод кунем, ин пештар биёд. ин мақсад ин ҳамаш бародари азиз, ин мақсад як ободӣ барои ватани мо мешавад. агар мо як сағираро як сар форма кунем, як бевазана мақсад як орду руған тақсим кунем, як инвалида мақсад як кӯмак кунем, яъне ки ӯ сер пур шавад. бародари азиз, гӯё ки як мақсад як оиларо мо муваффақ гардонем. бародари азиз, бахшиш шояд ки ман гап зада натунистам, фаҳмонда натунистам. бародари азиз, ин ҳадафи ягон паказухаву нишонтиву ин ӯ набуд. бештар биёд. бародари азиз, ин қапли бисёр нашид, ин қапли бисёр нашида, мо ҷа мақсад қобчаро чӣ каре ки дем мақсад як қобча овардем, инҷа ин қапли бисёр нашид. мақсад як чиз бародари азиз да, просто ира мо нишон додем ба хотире ки ҳамун ҷавоное ки мегӯянд ки ба 1000 сомон 2000 сомон айбай мо хайр кунем, яъне ки айб не бародари азиз. мисол дар Россия мисол 1000 сомон 8-9 рубл мешавад ҳозира курс қатӣ, яъне ки ин пул дар назаршон ҳичи ай. бародари азиз, ин пул 8-9 рубл дар Тоҷикистон пули калон ай ва бисёр корора буд карда мешавад ва бисёр хайрора мо карда метавонем. бародари азиз, ман фикр мекунам мана дуруст фаҳмидем. бародари азиз, алҳамдулиллоҳ ин ҷойнамозор ҳозир ҳамаша туғри мекунем, ҷобаҷо мекунем. худованди меҳрубон нигаҳбонтон боша. ногуфтанамон дар кӯчамон ду масҷид дорем, иншааллоҳ иша кардем ва иша бибинем, иншааллоҳ ягон камоӣ боша аз даст монагиро раша мекунем. салому алайкум. видеои ояндаро интизор шудем. бародари азиз, соҳиби давлат будан, соҳиби ватани озод будан на ҳар як миллатро насиб мегардад.
ما خود با خود سوال کنیم که من چه خدمتی کردم برای آبادی پیشرفت وطن عزیز خود، برای نسل‌های آینده خود، برای فرزندانم، برای نبیره‌هایم چه خدمت کردم که آنها آسایشته زندگی کنند، عمر به سر برند، دور اندیشه کرده مانده خود. ассалому алайкум бародари азиз. Я бори дига бародари азиз, ман намехостам ки барои ноҷавонмард, барои номард, барои даюс, барои худозада, барои бейнанг, барои як оқипадар ман видео кунам, барое ки ин нистоитай, и барои ман нистоитай. ира очаи мучахарш биёя қатима гап зана, очашам хоина ира оно отаи кунтеш биёя қатима гап зана ки ман бугум ки ҳо ия ая чиз бохабарай. як пискун, як пад, як беномус, як худозада, як одаме ки охи на аз худо хабар дораву, на аз дину, на аз ислом мебуроя, якдам аз бораи сатр риш гап мезана, ядам сари кунша дар ҳар зонувои ма мешака, ядам дар иҷа мешака, ядам дар уҷа мешака. охи гӯш кумара худозада, ман барои тенеми қадар гап карот ки мегум ки ҳамун иқболби очағари беномуси даюси худозадаи бейнанги алло лаънат карда алмаза бировард тов дод, натонист, барое ки як бесаводтарин дар иҷа алмаз буд, яъне натонист рост карда, алмаза ба ходи худаш сар дод, аки ботра сар карда, яъне ботра машҳур кардан. бибинен ҷавонои муҳтарам, дене иқболби дар эфирош машҳур кард инаи кали беномузи худозадаи занталоқи зану фарзанди рамат хеле кунам. оли бародар азиз, бисёр мегардем мегӯянд ки ҳақорат, охи ино ҳамин одами беномуса ҳақорат накарда гапи хуб намешавад, гапи хуб хати инора фақат ку ки мекаши сарш метӣ бахшиш, аки ҳар кас ки ҳарчи фикр мекуна кардан бигира. ман дар беруну дар дуруну дар мақсад, яъне дар экранаму дар пишти экранам як хелам. ҳар касе ки рӯзо мана мебина ё медид медонад ки ман чӣ хелиам. ин алмаз аки бировард ҳама тов доди сусу кад, аки иқболби бо аки и шарманда шуд ку алмаз, ини беномус шарманда шуд ку аки омада ба навбати инаи даюси худозадаи оқипадарай. ира очашам як хоинай, оташам як хоинай, ё ҳамин ве семия як падарлаънати бадзоди худозадаи ҳамин алло лаънат кардан, ё ҳамаш инами ташкил кардаи ини ду беномусай. инами ду беномус ёро ташкил кардесиян. аз даст ино ягом чиз намебиёяд. агар 1000 ҳизб бисозен, агар 1000 гурӯҳ бисозен, агар ҳазорҳо ташкил кунен, аз дастон гӯҳ намеояд. шумо дар ҳамин кунотон гӯҳ надорен ки бирен биринен паҳто куҷо мебироен ки гап мезанен аз рӯи миллион. ман гапи калон дига гапи бисёр гап намезанам. ту барои ман як муср, ту нистоитӣ, ба аллоҳ қасам ту нистоитӣ ки ман қати ту гап занам. бира иқболби биро як қати ман гап зана, кабири очаланат биро як гап зана, унао ҳизбоямо ту ҳизби наҳзати исломӣ не ки тура рад кард, кабиришам иқболбишам любой таштара рад кард. ман доказат дорам ки ман эфир ки ман иншаллоҳ вақт соат шава эфир кунам, ман доказат мекунам ки тура рад кардан, тура оқ кардан, не ки ту беномус дубора омада хта наҳзатӣ гирифта баромад кардесаӣ. бибин ман туда ягон гапи зиёд гап намезанам. ту мебирояй бораи риш гап мезанай, бораи ҳиҷоб гап мезанӣ, ту зантай, хоҳартай, очатай, қанчиқтай, беватай, мучахартай, бибин ки бесатрай, яъне ки сари лиш биромада, яъне ту қатиш сурат кардасӣ. агар ту хост аз барои аллоҳ, барои мақсади ҳиҷоб бирои агар баромад кунӣ, суҳбат кунӣ, гап занӣ, яқин будон ки барои ту, яъне ки зане ки берумолай набояд ки ту гап занӣ. ба хотири ҳамин машҳур шидантону ба хотири ҳамун кайфияте ки мардум бишносатона, ба ҳамун хотир яъне ки мардум кӯмактон кунад, ба гуфти худо мардум бовар кунад шумораву, яъне баъд шумо да кӯмак кунанд, ба ҳамин хотир шумо хайп мекунед. ин чизо дига намегзара, аллакай мардум бохабарай ай корои ҳароми шумо. хоб бародари азиз, ҳамин қадар мегум ки ин бадбахто, ин ноҷавонмардо 24 шай, наҳзати шай, очаланато шай, кадомеш ки набошад барои манфиати шахсишонай. любой ҷамъияте аввал да мебирояд бародар мега, апа мега, хоҳар мега, ҳамватан мега,
مقصد ملت میگه دیگر میگه آخر دمه بیا اودیتورش نرمالی میکنه کارتش میمونه که زنش تورسیک بخرین دخترش لوفچیک بخرین این اگون جای گپی پاس بالا نیست دلیل دکازات قطعی چم ای بدبختا و نوجوان مردا و نامردا را کمک کردن برین اونو بیوزنایی که همسایه‌تون هست ایندوالیدایی که مقصد او یک خش تبر دست یک همسایه دست یک میشناسیش میدونیش اونو را کمک کنین یک صغیره را یاردم کنین ما بگم که شما جوان مردین همین همون جوان مردی را میگه که اول خیره از خانه خودش یعنی مقصد سر میکنم آغاز میکنم این معنی را نداره که من مبارزم من اینم اونم پلی افتادی تا بگیری و بزنی اون نارکوتیک بزنه و نشه بکشه و زندگیش کگ نده تو پاد کنیلیج بگردی اما آدمایی که میخوان که بر بگردن رقمای ما در دست لوبوی تدما فکر میکنم که هست این آسان یافتن سیویا زبراین کمک میکنم بر بگردین بیاین جواب میتونم به الله قسم جواب میتونم به نزدیکی من روسیه مسکو میرم به نزدیکی میرم با اگر که مقصد در همون جا باشین میشیم صحبت میکنیم بعد در خیلی جواب میتونم در گپم که میاین دپاتون خار نمیزنه اگر که فقط به همین حزب حرکت یا اینکه لایک موندگین یا کامنتر کردگین به همین یعنی که به همین کارو به همین راه شما را اگر آغاز کردگی باشن یعنی دیلا کردگی باشن نه اینکه در اونجا بعد رنگ اقبال بی مشینکی کرده باشه یا رنگ حسین عاشور دزدی کرده باشه یا رنگ بیروز عروسک مقصد کنتگی کرده باشه شرمندگی تا گریخته رفتگی باشه خیلی نه دلیل دکازات قطعی تو یک دمک شکو یک جنات داری پرابلم نیست بیا گپ زن راهش میفهمم بیا کارو تا میبینم خداوند مهربان نگهبان تو باشه برادرای عزیز گپای بلند تا باشم هزار بخشش من با میگم آدم بیناموز در گپی خوب ارزنده نیست برادرای عزیز به همون خاطر من چی خیلی هستم همون خیلی گپ میزنم دیگه یگم جای وایش نیست و او آدمایی که میخواین که مقصد خیر کنین صدقه کنین یک احتیاجمند کمک کنین برادر عزیز بیوزن ما باور نمیکنم که در دوم یگم تات نباشه باور نمیکنم در قشلاق یگم تات نباشه یا اینکه ایندوالید یا اینکه یگم صغیره بهترین خیر احسان همیه برادر عزیز خداوند مهربان نگهبان تو باشه در حق دعا کنیم برادر عزیز ان شاء الله در حق دعا میکنیم با خدا قسم تاجیکستان در این سالی که من نبودم یک نمود خوشرو شده یک نمود پیشروی شده برادر عزیز اینا حتی برای خوشروگی برای زیبایی تاجیکستان کو بالا قسم دیلشون میکفه اینا آرزوی دیدار این وطن میکنن متاسفانه نمیتونن خداوند مهربان نگهبان تو باشن دعا باشین سلام علیکم